салом алейкум, бо шумо ман Карима Нигина ва программа имрӯзае ки мо шинос мешавем ин фотофани ҳаст. Бинед ки чӣ хел шаблонҳои гуногун, бисёр шаблонҳои шавқовар, аҷоиб. Биёед мана якташа гирем. Агар бинед мана ин воздушный шарра мо метавонем текст дар богааш тексти худро нависем. Мана мисол ман менависам Фаберлик. Создать. Ана дидед ҳозир ин надпис дига мешад. Ана Фаберлик навистагӣ шуд. Дар фотогалерея сохранить мекунем. Ин барои чи аст? Вақте ки мо расми худамонро монда наметавонем, ки сурат надорем, мо метавонем аз ҳамин шаблонҳо истифода бурда дар ягон мавзӯи муайян пост нависем, ки публикатсия кунем. Мана ин баннер ба фикрам ном дорад. Биёд ман ҳозир расми худам буканим чӣ мешавад. Ана изменить фото ки кардем, создать. Ана бинед чӣ хел необычный, да, чиз сурат. Так, инам сохранить кардам. Дальше боз дигар вариантҳои дида мебароем. Агар ки дар шабакаҳои иҷтимоиятон истифода баред, дар Инстаграм бошад, там контакты, дар Одноклассники, Фейсбук. Ана бинед инҷа объявления. Мисол ҳар кас фикри худаша менависад ва дар борааш ягон чӣ менависад, дар бораи ягон мавзӯъ фикрша баён мекунад. Ана хел табличкаи необычный шуд. Ҷумла ки дарозтар, майда, намоён нест. Чизи навистагимон бештар кунам. Агар муваффақияти мо дар худи мо аст. Биёд ҳозир тексташа дига кунам. Каме калонтар шавад. Так, ина тоза мекунем. Бо як шаблони необычный мард расм кашида истодааст. Ҳозир инам дида мебароем. Ана акнун ҳозир создать мекунем. Кани чӣ мешавад? Интересно. Вот такая красота. Бинед чӣ хел расми маро чӣ хел хушро кашидам. Хулоса ин программа барои кор бо шабакаҳои иҷтимоӣ беҳтарин аст. Дар инҷа шаблонҳои гуногун, агар ки мо хоҳем страницаи кориамонро, саҳифаи кориамонро шавқовар гардонем, диққатҷалбкунанда гардонем, ба фикри ман ин ва программаи беҳад хуб аст. Ва вақте ки бисёри мо расми худро намемонем, мо метавонем дар инҷа уже аз фантазия истифода бурда расморо дигаргун карда хеле шаблонҳо расмо созем.
дар поён разделе ҳаст, дар омадем дар мавзӯи Новый год. Ман стеклянный шарро интихоб кардам. Дар танаш сурати камера буд. Ман онро дорад ки ин видео аст. Ман расм интихоб кардам дар пушхай либосо овезонану хай ҳаминро барои нишон додан, барои мисол интихоб мекунам ҳамин расмам. Кани чӣ мешавад? Так, добавить. Накун бояд текст нависем, бо дар ду ҷо бояд текст нависем. Так, моя красавица Мадиночка. Мадиночка. Создать сыр мекунем. Ждем результат. Вот какая красота, нет? Она, моя красавица Мадиночка. Текст навистагимон промат. Беҳтарин. Раҳмат ба диққататон.